аз тақдимоти Шаҳлу Сайфиддинова. имсол ҳам гузашт. хелеҳо бохтанд, хелеҳо сохтанд, хелеҳо омаданду хелеҳо рафтанд ва дар ин сана ман ба дунё омада будам. кӣ медонад он рӯзе ки модари ман фарзанддор шуду шодӣ дошт, чанд кас фарзанди худро аз даст дода буду доғи фарзанд мекашид. дар ин ҳама соле ки аз умрам гузашт, ҳам бохтам, ҳам сохтам, ҳам шодиҳоро дидаму ҳам сахтиҳоро. ва шукр ки имрӯз худованд ба ман боз як соли дигарро ҳадия кард барои зистану ислоҳ шудану бахшиданам. 25 сол пеш ман хурд будам, хеле кӯчак. гиряҳои тифлонаи бедарду оре аз ғуссаҳо доштам.